ҳар як технология кофӣ пешрафта аз ҷодгарӣ фарқ намекунад. Артур Кларк. бузургтарин орзуи шумо чист? вақте ки он амалӣ гардад, шумо чӣ хоҳед гирифт? хонаи калони зебо, мошини муосир, бисёр сафарҳо? оё шумо мехоҳед камтар кор кунед ва бо оила ва дӯстон вақти бештар гузаронед? шумо шахсан дар бораи чӣ орзу мекунед? ва чӣ мешавад агар орзуҳо барои ҳар як одами нӯи замин амалӣ шавад ва оғоз мегардад комилан дар ҷамъияти созанда? ҳаёти шумо чӣ гуна хоҳад буд? оё шумо аллакай ин бора фикр кардед? инсон ин аз ҳама арзишманд дар ҷамъияти созанда аст. аз ин рӯ пеш аз ҳама технологияҳои таҳия ва татбиқ карда мешаванд ки шуморо аз кори душвор, хаста ва хатарнок озод мекунанд. корро роботҳо ва зеҳни сунъӣ анҷом медиҳанд. акнун дар формати истеъмолӣ ҷорӣ намудани технологияи пешрафта шуморо бекор мемонанд, аммо дар ҷамъияти созанда ҳама чиз дигар мешавад. илова ба даромади бечунучарории асосӣ дар ҳар як моҳ $10,000 шумо метавонед пули иловагӣ ба даст оред ва ба суръати ба шумо мувофиқ кор кунед, на бештар аз 4 соат дар як рӯз, 4 рӯз дар як ҳафта. ва агар шумо соҳибкор ё тоҷир бошед, пас вақти худро ба тарзе ки мехоҳед бидуни нигаронӣ бо чизе ба нақша гиред. охир ҳам шумо ва ҳам коргарони шумо даромади асосии бечунучаро дорад ва тамоми технологияҳои пешрафта робототехника барои кӯмак ба шумо. роботҳо аллакай тайёранд ки дар хоҷагии қишлоқ, металлургия, маъдани кӯҳӣ, автомобилсозӣ ва дигар соҳаҳои саноат вазифаҳои бештар вақталабро иҷро мекунанд ва ҳатто ба безарар гардонидани партовҳои радиоактивӣ. агар кор кардан нахоҳед, кор накунед. шумо метавонед онро ба худ иҷоза диҳед, аммо шумо то кай ба диван хобида метавонед? 17 сол шумо имкониятҳои хеле зиёде хоҳед дошт ки кори дӯстдоштаатонро анҷом диҳед ва даромади ба даст оред, ки шумо қаблан танҳо орзу мекардед. шумо метавонед касбу ҳунари нав омӯзед ва ҳар қадар хоҳед соҳиби маълумот мегардед. дар соҳаи маориф технологияҳои истифода мешавад ки раванди таълимро хеле ҷолиб, осон, интерактивӣ мегардонанд. аллакай имрӯз ҳам айнакҳои воқеиятӣ виртуалӣ ва ҳам голограммаҳо истифода мешаванд. ки аз самтҳои муҳиме ки ба технологияи пешрафта навсозӣ мешавад, ҳифзи ҳаёти инсон ва амнияти он мебошад. аз ин рӯ шумо дар ҳама ҷо ва дар бехатарии комил муҳофизат хоҳед шуд. дар бевақтии шаб ба хона баргаштан даҳшатнок нест. ба кӯча танҳо гусел кардани дудак даҳшатнок нест. шумо метавонед ба ҳар гӯшаи дунё равед ва ҳеҷ чизе ба шумо рӯй нахоҳад дод. дар асоси зеҳни сунъӣ системаҳои шаҳрӣ бехатар аллакай сохта шудаанд. онҳо метавонанд ҳолатҳои фавқулоддаро зуд фаҳмида, шаҳрвандон ва меҳмононро ҳамарӯза муҳофизат кунанд, ҷиноятҳоро тафтиш ва ҳатто пешгирӣ кунанд. системаҳои интеллектуалии инфраструктурӣ роҳу аллакай қодиранд ки нақлиёти тамоми шаҳрро идора кунанд ва бехатарӣ таъмин кунанд. пешгирӣ кардани роҳбандӣ ба мошин дар бораи пиёдагардоне ки ба роҳ баромаданӣ аст сигнал медиҳад ва ҳатто дар сурати таҳдиди бархурддаҳолат мекунад ва тормозҳоро фаъол мекунанд. дар чунин як шаҳри оқил шумо ба хона меравед, масалан дар як таксии ҳавои беронанда тавассути занги видеоӣ суҳбат мекунед ва филми дӯстдоштаи худро тамошо мекунед. шумо ба хонаи калони зебои худ ворид мешавед ва аллакай шуморо барои тамоми оила нисфирӯзии гарм интизор аст. гадҷетҳои интеллектуалӣ ва зеҳни сунъӣ аллакай либосҳоро шуста, дарзмол карда, хонаро ба тартиб оварда ва овардани маҳсулотро фармоиш медиҳад. пас ки хӯроки нисфирӯзӣ пухта аст, ошхонаи роботии хона аллакай метавонад яхдони шуморо скан кунад, гадҷетҳои мувофиқро дар шкаф пайдо кунад ва аз менюи ҳама гуна таомҳои ҷаҳон пухта диҳад. версияи навшуда метавонад зарфҳои ифлосро дар мошини табақшӯӣ гузонад ва зарфҳои тозаро дар шкафҳо гузорад. ва ин навовариҳо барои шумо аллакай дар давраи гузариш аз формати истеъмолкунанда ба формати созанда дастрас хоҳад шуд ва пас аз чанд сол шуморо дар ҷамъияти созанда сюрпризҳои боз ҳам гуворотар интизоранд. дар он ҷо репликаторҳои ғизо, либос ва ҳама чизҳои зарурӣ мавҷуданд. оё шумо ягон бор дар бораи репликатор шунидаед? ин дастгоҳ барои сохтани ашё ба шумо лозим аст, аз гамбургер то футболка ё гӯшвора ва аз зарраҳои элементарӣ. барои ин маълумот дар бораи объект ва миқдори ками энергия истифода мешавад. ширкати Калифорния аллакай технологияи ояндаро офаридааст. принтере ки бевосита аз молекулаҳо нӯшокиҳо месозад. системаи картридж ба шумо имкон медиҳад ки ҳазорҳо нӯшокиҳои табиӣ ва бепартов тайёр кунед, аммо ин танҳо ибтидои кор аст. кашфи олиҷаноби хатмкунандагони донишгоҳи
Масачусетс ва Йел оид ба технологияи нанотуб имкон медиҳад, ки материяро дар сатҳи молекулавӣ идора карда аллакай бензин ва дигар сӯзишвориро мустақиман аз ҳаво қабул кунед. Вақте ки ин технология дар ҳама ҷо паҳн мешавад, он дар оянда чӣ гуна хоҳад буд? Он чизе ки ман дар назар дорам ба андозаи яхдони хурд аст ва аслан метавонад маводи партофро гирифта ба маҳсулоти муфид ба мисли сӯзишворӣ масолиҳи сохтмонӣ табдил диҳад. оё метавонад CO2-ро аз ҳаво берун кашад ва онро ба сӯзишворӣ ё маводи сохтмонӣ табдил диҳад. Истифодаи репликаторҳо на танҳо ҳаёти моро осон мекунад, балки саломатии моро низ беҳтар мекунад. мо аз хӯрдани хӯрокҳои сунъӣ мисли ҳоло даст мекашем ва дар таркибаш моддаҳои зиёди кимиявӣ зараровар ба беҳтаркунандагони мазза доранд. хӯрок аз репликатор воқеӣ хеле болаззат ва солим хоҳад буд. он аз зарраҳои элементарӣ мисли маҳсулоти табиӣ сохта шудааст. ниҳоят мо таъми ғизои воқеан табииро ба хотир меорем. албатта агар шумо худатон пухтанро дӯст доред, шумо барои лаззати худ хӯрок мепазед. шояд ҳатто бо ҳамроҳи ошпази машҳур. хонаи оқилонаи шумо дар ҷамъияти созанда ин хонаест, ки на танҳо корҳои хона ва ғизо, балки барои шумо ва оилаи шумо низ ғамхорӣ мекунад. он метавонад нишондиҳандаи саломатии шуморо назорат кунад. масалан, аллакай матои акустикӣ таҳия шудааст. он метавонад дил ва нафаскашии шуморо дар вақти воқеӣ бидуни огоҳии шумо назорат кунад. шумо ҳатто метавонед тавассути он суҳбат кунед, ба телефон ҷавоб диҳед ва ба одамони дигар муошират кунед. ҳоҷатхонаи интеллектуалӣ ба функсияи саломатии оқилона санҷишро мегузаронад ва натиҷаҳоро ба зеҳни сунъӣ ва дар сурати нофаҳмида ба духтури шумо мефиристонад. он ба шумо маслиҳат медиҳад чӣ гуна парҳезии худро танзим кунед. он ба шумо мегӯяд ба кадом намуди ғизо барои шумо хуб нест ва шуморо аз хатари бемориҳои муайян огоҳ мекунад. оинаи оқил ҳангоми либоспӯшӣ аҳамияти саломатии шуморо пайгирӣ мекунад. он ба волидайни пири шумо бо духтурон дар тамос будан кӯмак мекунад. он инчунин дар бораи пӯсти шумо ғамхорӣ мекунад. он мушкилотро сари вақт ошкор мекунад ва ҳатто барои интихоби маҳсулот барои шумо кӯмак мекунад. дар ҷамъияти созанда ҳатто барои зебоигӣ техникаи пешқадамтарин ба кор бурда мешавад. шумо метавонед вақти худро сарфаҷӯёна истифода баред. ороиши нохин ва мижгонҳоятонро дар дақиқаи ба шумор роботи абарқудрат ба одам мегирад, ё ин ки интихоби либосро дар ҳуҷои либос ивазкунии виртуалӣ пӯшида санҷед. албатта ба шумо аллакай маъқул аст. ба чӣ тамошо кунед? шарофати ҷорӣ намудани навигаторҳои энергетикӣ монанди генератори бесӯзишворӣ хона комилан автономӣ мешавад. дигар пури коммуналӣ нест, ҳатто барои гармдиҳӣ. дар ҷамъияти созанда ҳама чиз ба мунтазам комил додани молу хизмат нигаронида мешавад. тасаввур кунед, ки ба шумо лозим нест, ки мошинатонро таъмир кунед ё асбобҳои рӯзгорро, зеро онҳо намешикананд. аз хӯроки нисфирӯзӣ болаззат шумо чӣ хоҳед кард? мехоҳед ба консерти гурӯҳи дӯстдоштаатон равед. поезди савдои баланд шуморо дар дақиқаҳои ба он ҷо мерасонад, зеро он метавонад ба суръати беш аз 1000 км/соат расонад. чунин кишварҳо мисли имея, канада, чин, кореяи ҷанубӣ технологияи қатораҳои вакуумӣ ва магнитиро фаъолона инкишоф медиҳанд ва онҳо барои роҳбарӣ дар ин технологияи футуристӣ рақобат мекунанд. мехоҳед дар ҷои ҷазираҳои беодам истироҳат кунед ё бо дӯстонатон дар он тарафи сайёра вохӯред? аллакай имрӯз наса як ҳавопаймои ором аз суръати савдоро барои истифодаи тиҷоратӣ таҳия мекунад. он вақти парвозро камаш 2 маротиба кам мекунад ва ин танҳо ибтидо аст, зеро технологияи кайҳонӣ дар ҷамъияти созанда ба одамон дар рӯи замин низ хизмат хоҳад кард. шумо аз ҳама ҷои ҷаҳон на танҳо зуд, балки комилан ройган хоҳед расид. ягон виза ва бюрократия нест. барои ҳама озодии комилии ҳаракат муҳайё мегардад. моро дар ҳама гӯшаи ҷаҳон истиқбол хоҳанд кард. як ҷаҳон хоҳад буд, на ҷангҳо, на душманӣ. мо дигар чизе нахоҳем дошт, ки барои он мубориза барем. арзишҳои воқеии инсонӣ ниҳоят ба ҷомеа бармегарданд. технологияи муосир сайёраро аз ҳама партофҳо безарар ба муҳити зист оза мекунад. ҳатто имро инноватсияҳо имкон медиҳанд, ки партофҳои ҷудошударо пурра ба ашёи хом барои истифодаи такрорӣ дар саноати дубора коркар карда шаванд. шумо дар ҳайрат мемонед, ки моро дар ҷамъияти созанда чӣ гуна пешомадҳои калон интизоранд. партоф ашёи хоми пурқимат мегардад, зеро ҷорӣ намудани технологияи репликатор барои комилан ба ҳиссачаҳои элементарӣ ҷудо кардани партоф ва чизҳои нодаркор ёрӣ мерасонад ва он гоҳ ҳама чизеро, ки ба мо лозим аст бидуни тарк кардани хона, аз онҳо мегирем, аз ғизо ва либос то гадҷетҳо ва ғайраҳо. гар набояд сайёраро нобуд кунем ва ҳайвонотро бикушем, ки зинда монем. дар ҷамъияти созанда мо метавонем боз аз ҳавои тоза нафас кашем, оби бениҳоят тоза бинӯшем ва аз зебоии беғубори уқёнуси ҷангалҳо лаззат барем. шумо аллакай тасмим гирифтед, ки дар ҷамъияти созанда чӣ кор хоҳед кард? оё шумо орзу мекардед, ки бо оилаатон вақти бештар гузаронед, касбатонро иваз кунед, ё шумо мехоҳед, ки пас аз кор чӣ гуна сайёр карданро ба беҳтарин соҳилҳои ҷаҳон омӯзед, бо дӯстон сафар кунед, ё шояд шумо дар бораи чизҳои ба назар оддитарин орзу мекардед. падару модаратон ба муҳофизат ва умри дароз
фарзандонатон солим бошанд ва худи шумо низ пир нашавед ва зиёда аз 100 сол зиндагӣ кунед. Ҷамъияти созанда ин аз орзуҳои шумо беҳтар аст. Шумо чизе хоҳед дошт ки шумо ҳатто тасаввур карда наметавонед. Ин ҷомеаест ки ба ниёзҳои шумо нигаронида шудааст. Ин татбиқи технологияҳои беҳтарин, таҷрибаи беҳтарини ҷаҳонӣ, ҳама чиз барои шумост. Орзуҳои худро тасаввур кунед, он дар ҷамъияти созанда воқеият мегардад.